машварати корӣ доир намуданд. Машварати корӣ бо иштироки аъзои кумитаи тадорукот доир ба истиқболи сазовор аз солгарди 35-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. доир ба рафти иҷрои барномаи омодагиҳо, гузориши аъзои кумитаи тадорукот аз ҷумла роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор шунида шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки тамоми чорабиниҳои ҷашнӣ дар пойтахт, марказҳои вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар ба омодагии ҳамаҷониба ва мазмуну мундариҷаи баланд баргузор карда шаванд. таъкид гардид, ки таҷдили сазовор ва пуршукӯҳи ҷашни истиқлоли давлатии Тоҷикистон метавонад ба эҳёи хотираи таърихӣ, таҳкиму тақвияти худшиносиву худогоҳии мардум, бахусус ҷавонону наврасон ва баландбардоштани ҳисси ифтихору сарфарозӣ аз таърихи бостонӣ, фарҳанги пурғановат ва тамаддуни бузурги ориёӣ мусоидати фаъол намояд. тавре иттилоъ доданд дастуру таъкидҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва рӯҳияи баланди омодагӣ ба ин ҷашни бузурги миллӣ, ҳамчунин ба раванди бунёдкорию созандагӣ дар тамоми қаламрави кишвар такони ҷиддӣ додааст. Зеро дар доираи омодагӣ ба он беш аз 30 000 иншооти ҷашнӣ сохта ба истифода дода шуда, садҳо ҳазор ҷойҳои нави корӣ муҳайё мегардад. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти сохтумон ва омодасозии иншооти муҳими фарҳангӣ театри миллӣ шинос шуданд. 3 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти сохтмон ва омодасозии иншооти муҳими фарҳангӣ театри миллӣ шинос шуданд. зимни боздид роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ва мутахассисони масъул ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки то имрӯз корҳои асосии сохтмонӣ анҷом ёфта, ороишу омодасозии даруни бино ва бастубанди техникаву таҷҳизот дар толорҳои театр идома дорад. зикр гардид, ки дар бунёду таҷҳизонидани бинои театри миллӣ, ки яке аз иншооти асосии ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон ба шумор меравад, аз беҳтарин маводи сохтмону ороиш ва техникаю таҷҳизот истифода мешавад. аснои боздид президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарону мутахассисони масъул ва устоҳои гулдасти тоҷик барои бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расондани корҳо дастуру тавсияҳо доданд. тавре таъкид гардид, театри миллӣ, ки аз ҷузъҳои муҳимтарини ансамбли биноҳои маъмурию фарҳангии маркази шаҳри Душанбе ба мисли қасри миллат, осорхонаи миллӣ, китобхонаи миллӣ, боғҳои нишон ва парчами давлатӣ ва майдони дӯстӣ бо пайкараи шоҳ Исмоили Сомонӣ мебошад, бо пурра омода гаштанаш ба пойтахти кишвари азизамон ҳусну таровати тоза зам менамояд. дар баробари ин, театри миллӣ макони баргузории беҳтарин чорабиниҳои сиёсиву иҷтимоӣ, фарҳангиву маърифатӣ ва муаррификунандаи шоистаи таъриху фарҳанги пурғановати тоҷикон хоҳад буд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби ҷасорат, мардонагӣ ва садоқат ба ватан буда яке аз марҳилаҳои муҳими ҳаёти ҳар як ҷавон ба ҳисоб меравад. дар доираи тантанаҳои густели навдаватшавандагон ба хизмати ватан, ки аз 1 апрели соли ҷорӣ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ муташаккилона идома дорад, ҳамарӯза ҷавонони зиёд ба комиссариятҳои ҳарбии маҳалли зисти хеш ҳозир гардида омодагии ҳамаҷонибаи худро баҳри иҷрои ин вазифаи муқаддас иброз медоранд. ба ин муносибат имрӯз дар пойгоҳи яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳри Душанбе бо иштироки ҳайати васеи меҳмонон, падару модарон ва даъватшавандагон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ чорабинӣ бо шукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. дар ин хусус аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон гузориш медиҳанд.
چاره‌بینی گسیل دعوتشوندگان شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری به خدمت حربی در پایگاه یکی از قسم‌های نظامی قشون‌های خشکیگرد قواهای مسلح مملکت با اشتراک و سخنرانی نمایندگان وزارت مدافعه، کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، پدر و مادران دعوتشوندگان و دیگر مهمانان در سطح بلند و با تنتنه و شکوه خاص دایر گردید. برآمد کنندگان به دعوتشوندگان و پدر و مادران آنها جهت درک بلند مسئولیت شهروندی و احساس والای وطن دوستانه‌شان اظهار سپاس و منتداری بیان نموده خدمت در صف ارتش ملی را مکتب صداقت آفرین و تربیه حیات ارزیابی کردند. ضمن برگزاری چاره‌بینی در روحیه هر یک اشتراکچی و پیش از همه دعوتشوندگان و والدان آنها حس افتخار و وطن دوستی و در صف اولین ها بودن برای حمایه مرز و بوم اجدادی هویدا بود. البته وطنداری و حفظ و حمایه مرز و بوم نشان واضح قهرمانی و سرسپردگی مردان دلیر و توانای میهن است. با تکیه به خرد ازلی و مکتب صلح آفری و وطن دوستی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان باید تاکید کرد که جوانان ما همچون پیروان اصیل پیشوای ملت برای خدمت صادقانه به دولت و مردم شریف و سربلند تاجیکستان عزیز دائما آماده می باشند. آنها حفظ شرف و ناموس و حمایه از خانه و در خود را از بزرگترین وظیفه فرزندی خویش می دانند. کمیساریات حربی شهر و ناحیه‌های تابع جمهور امروز اجرایش فرمان داخلدار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را در یک سطح ضروری براه مانده و اقدام هم گرفتند که روزهای نزدیک چاره‌بینی دعوت جوانان به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان اجرایش با صفت و سریوقتی دعوت جوانان به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان را به انجام رساند. با درک همین مسئولیت بزرگ امروز جوانان در همه گوشه و کنار جمهوری بهر بجا آوردن خدمت در صف ارتش ملی آماده می باشند. این است که از مجموع شهر و ناحیه های تابع جمهوری در روز اول دعوت ناحیه های رشت، سنگوار، لخش، نورآباد و تاجیک‌آباد اولین شده نقشه دعوت را به پرگی اجرا نمودند. همین طور اجرای نقشه دعوت بهاری سال روان در شهر و ناحیه های تابع جمهوری در نخستین روز دعوت به بیش از 50% برابر می باشد. ذکر کردن به مورد است که قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان یکی از دستاوردهای مهم دوران صاحب استقلالی بوده در حفظ دولتداری و تامین ثبات و آرامی جامعه نقش مهم دارند. در سالهای اخیر ارتش ملی زینه به زینه رشد کرده شرایط خدمت و انفراساختار حربی بهتر گردیده است. من قمتوف رحمان علی دعوتشونده ناحیه سنگوار جمهوری تاجیکستان بعد از ختم دانشجو خواستم خدمت وطنمان را ادا نمایم. خوشبختانه امروز من با سری بلند و با غرور ناتکرار تاجیکی جانب پرچم وطن دیده می‌دوزم و از بودنش شکر می‌گذارم. شکر وطن و وطنداری. وطن عزیزم امروز به خدمت من و به آر و ناموس من احتیاج دارد. امروز به خدمت شما مادر جان و تاجیکستان عزیز از دل و جان تیارم. می‌خواهم که قرض مقدس فرزندی خود را ادا نمایم. با چاره‌بینی تنتنوی روز دعوت شونده در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری پلاتس کنسرت و حرکت‌های موزون نظامی که از جانب سربازان بتالیون قراول فخری نمایش داده شد باز هم حسن و تراوت دیگر زم نمود. در ادامه همایش تنتنوی سربازان دلیر و شجاعت پیشه وطن مشق‌های تن به تن با اصولهای شرقی را نشان دادند که آن پیش از همه از جسارت و هوشیاری و روحیه قوی هر یک افسر و سرباز و خدمت صادقانه به خلق و این سرزمین اجدادی شهادت می‌دهد. سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان شرف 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 شرف. برنامه فرهنگی با اشتراک هنرمندان انسامبل شرف وزارت مدافعه و سرایندگان معروف ادامه یافته سرودهای وطن دوستانه با چاره‌بینی باز هم شکوه خاصه بخشیدند. مطابق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در سراسر مملکت دعوت بهاری جوانان به صف ارتش ملی تاجیکستان جریان دارد. در روز اول دعوت بهاری جماعت‌های دهاتی وروخ و چارکوه شهر اسفرای ولایت سوخت نخستین شده دورنمای دعوت را اجرا کردند.
чорабини гусели даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар маркази шаҳр доир шуд. тафсилот дар ин хисос. гурӯҳи аввалини ҷавонони ватандӯсту шуҷоатманди шаҳри Исфара бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гусалонида шуданд. ба ин муносибат дар майдони парчами давлатии марказии шаҳр бо ширкати роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони меҳнат, ҷавонон ва волидайну пайвандони даъватшавандаҳо ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. ҷоизи зикр аст ки нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аз оғози нек ва муташаккилонаи маъракаи давлатӣ башорат медиҳад. дар оғози маъракаи давлатии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ ба ҳифзу ҳимояи ватан иқдом намудани ҷавонони шуҷоатманд ва дар рӯзи аввалини ба хизмати ҳарбӣ сафарбарнамоии онҳо тақвиятбахшандаи иқдомот далели дигаргунии мусбии мафкуравию маънавии аҳли ҷомеа дар ин самт арзёбӣ мегардад. боиси қаноатмандист ки дар оғоз ва нахустин рӯзҳои маъракаи давлатӣ ҷамоатҳои деҳоти воруху чоркӯҳ аз иҷрои меъёри муқарраршудаи давлатӣ бо сарбаландӣ паём расониданд. баромадкунандагон зимни суханронӣ аз муқаддас будани ватан ва ҳатмӣ будани хизмати ҳарбӣ ёдовар шуда бо тазаккури зарурияти дифоъ аз марзу буми тоҷикистони соҳиби истиқлол ва шарафу номуси миллат ба ҷавонон дар адои хизмати аскарӣ шуҷоату далерӣ, бурдбориву сарбаландӣ ва музаффариятҳои беназирро таманно намуданд. бояд тазаккур дод ки суханронии даъватшавандагон ва волидайни онҳо, сарбозон ва мустафидони рӯзгордидаи шаҳр низ саршор аз эҳсоси баланди ватандорӣ ва расидан ба қадри сарзамини аҷдодӣ буд. намояндагони гурӯҳи навазкарон бо баробари ваъдаи хизмати содиқона ба ватан аз ҳамаи ҳамсолони худ даъват ба амал оварданд ки қарзи ҷавонмардии худро дар назди мардуми меҳан бо шарафона иҷро намоянд. дар ҳамоиш ба навазкароне ки даври ронандагии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаро аз ҳисоби вазорати мудофиа ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр хатм намуданд, шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуданд. ҳунарнамои аҳли фарҳанги шаҳр ва шодиву нишоти сарбозону навазкарон анҷомбахши ин ҷамъомати бошукӯҳ буд. хизмат ба ватан ва таҳкими иқтидори мудофиавии он вазифаи ҳар шаҳрванд буда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби мардонагист. ҷавонон маҳз дар давраи хизмати ҳарбӣ имкон доранд ки моҳияту мафҳумҳои ватан, давлат ва муқаддасоти миллиро хуб дарк карда сабақи далерию шуҷоат ва садоқат омӯзанд. моҳияти арзишманди хизмати аскарӣ дар маъракаи даъвати баҳорӣ даҳҳо ҷавонони шаҳри Конибодомро ба ҳам овард. ба муносибати гусели гурӯҳи аввалини навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Конибодом ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, корхонаву ташкилот ва муассисаҳо, гурӯҳи калони ҷавонони фаъол, варзишгарон, гирандагони идрони президентӣ ва хонандагони таълимгоҳҳо ширкат намуданд. раиси шаҳр Даврон Зоҳидзода аз таърихи ташкил ва ташаккули қувваҳои мусаллаҳии кишвар таҳти роҳбарии пешвои миллат, президенти мамлакат, сарфармондихи олии қувваҳои мусаллаҳии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кунун фароҳам будани шароитҳои мусоид ҷиҳати адои сарбаландонаи хизмати аскарӣ дар қисмҳои низомӣ ёдрасӣ намуда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро мактаби ҷавонмардиву шуҷоат ва қарзи фарзандии ҳар як ҷавони баору номус маънидод кард ва ба навазкарон дар адои қарзи шаҳрвандӣ барору комёбиҳо орзу намуд. раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳр бобои яке аз даъватшавандагон ва навазкар дар навбати худ хизмат ба ватанро яке аз муҳимтарин мактаби обутоб ва қарзи ҳар ҷавонмард арзёбӣ намуда таъкид ба амал оварданд ки аскарӣ далериву ҷасурӣ ва ҷавонмардии ҳар нафари бо нангу номусро талаб менамояд. ман аз он фахр мекунам ки имрӯз бо хоҳиши худ ва бо амри дилу виҷдон ба ҳимояи ватани азизам равона мешавам. мақсад аз ин иқдом аст ки сулҳу ваҳдат дар тоҷикистони азиз ва хонадони ҳайре ки мо пойдору устувор монда истиқлолияти ватанамон ҷовидонӣ бошад. имрӯз фарзанди ман ба қувваҳои мусаллаҳии Тоҷикистон бо хоҳиши худ рафта истодааст. ман аз дигар модарон хоҳиш мекунам ки фарзандони худро ба қувваҳои мусаллаҳии Тоҷикистон равона кунанд. дар анҷом бо барномаи рангин бо таронаҳои ватандӯстиву оҳангҳои дилнишин аҳли фарҳанги шаҳр таби ҳозиринро борида гардониданд.
дар ноҳияи восеъ низ рӯзи даъватшаванда дар сатҳи баланди омодагӣ баргузор гардид. Дар ҷараёни ҳамоиш масъулин ва падару модарон навъаскаронро бо ин рӯзи фаромӯшнашавандаи ҳаёташон табрик карда, ба онҳо баҳри хизмати софдилона ба ватани азизу маҳбуб муваффақияту таманно карданд. این جوانان دلیر و شجاع از دهات به نام عبدی عوضов در ناحیه وسیع به قرارگاه بتالون قسم حربی 13483 وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان مستقر در ناحیه وسیع برای سفربری حاضر شدند. روز دعوت شونده دعوت بهاری جوان پسران به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه وسیع همین طور در قسم حربی 13483 وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان مستقر در این ناحیه با تنتنه دایر گردید. دعوتشوندگان طوری از چهره‌های آنها عیان بود، با روحیه بلند وطندوستانه ابراز اندیشه می‌نمودند که آنها به سن دعوتی رسیدند و برای ادای قرض شهروندی آماده میباشند. با این مناسبت در همایش ایدانه بخشیده به روز دعوتشونده برای گسیل نوسکران، راهبران مقامات‌های حفظ حقوق، مدیران بخش و شعبه‌های دستگاه رئیس ناحیه، نمایندگان تشکیلات‌های جمعیتی، والدان دعوتشوندگان اشتراک نمودند. در چنین محیط ایدانه در معروضه رئیس ناحیه وسیع قید کرده شد که خدمت وطن مادر برای هر یک جوانمرد وطن دوست افتخار و باعث سرفرازی می باشد و خوشبختانه در قطار دیگر شهر و ناحیه‌های کشور محبوبمان تاجیکستان عزیز جوانان ناحیه وسیع هم امروز با دل گرم و مهر به اندازه آمادگی خود را برای خدمت وطن مادر نشان دادند. بعدی برآمدهای رسمی در حضور اشتراکچیان با دعوتشوندگان کورس‌های کسب و هنرآموزی را ختم نمودند و آنها شهادتنامه ختم سپاریده شدند. در همین محیط ایدانه مراسم رسمی نیاگانمان هنگام گسیل عسکری اجرا کرده شد. چهاربینی روز دعوتشونده با نمایش برنامه رنگین کنسرتی جنبش گردید. имрӯз дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти иҷро таҳти унвони нақши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккул ва рушди низоми истеҳсолоти иҷро ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. кормандони хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо баргузории як чорабинии тантанавӣ аз рӯзи иди касбиашон истиқбол карданд. роҳбарияти хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд ки дар давоми таъсис ва фаъолияти хадамоти иҷро аз ҷониби ҳукумати кишвар дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои хадамот ба таҳким ва такмили заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ташкили инфраструктураи соҳа мусоидат карда сифати иҷрои санадҳои судӣ, санадҳои мақомоти давлатӣ ва шахсони мансабдор ба маротиб баланд гардида ин самти фаъолият давра ба давра ташаккул ёфт ва ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шуд. гуфта шуд ки дар доираи таҷлили рӯзи кормандони мақомоти иҷро аз ҷониби хадамот силсила чорабиниҳои маърифативу ҳуқуқӣ аз ҷумла маъракаҳои ниҳолшинонӣ ва ободгардонӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, айодати собиқадорони соҳа ва дигар чорабиниҳо роҳандозӣ гардиданд. дар анҷоми ҳамоиш ба муносибати иди касбии кормандони соҳа барномаи рангини фарҳангӣ доир гардид ки ҳунармандони маъруф ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшида хотири иштирокдоронро бо таронаҳои дилнишин ва барномаҳои ҷолиб шод намуданд. наврӯз ҳамчун ҷашни муҳими миллӣ дар тоҷикистон бо анъанаҳои хоси минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ ки ҳар яке ҷолибият ва назокати хос дорад истиқбол карда мешавад. хушбахтона бо хусусияти байналмилалӣ касб кардани ин ҷашни мондагор он дар тамоми кишварҳои ҷаҳон таҷлил мегардад. дар шаҳри Женеваи Швейтсария низ наврӯзи байналмилалӣ қайд карда шуд. با تشبث نمایندگی دائمی جمهوری تاجیکستان در نزد شعبه سازمان ملل متحد و دیگر سازمان‌های بین‌المللی در ژنو در تالار سازمان عمومی جهانی مالکیت ذهنی جشن بین‌المللی نوروز با شکوه و شهامت خاصه تجلیل گردید. در محفل ادانه نمایندگان سازمان‌های بین‌المللی و هیئت دیپلماتی مقیم ژنو اینچنین دیگر مهمانان محلی و هموطنان برون مرزی اشتراک کردند.
سفیر فوق‌العاده مختار جمهوری تاجیکستان در کنفدراسیون شویتزاریا، نماینده دائمی جمهوری تاجیکستان در نزد شعبه سازمان ملل متحد و دیگر سازمان‌های بین‌المللی در ژنو، شرف شیرالی زاده تاکید داشت که جشن باستانی نوروز که ایام بیدارشوی طبیعت، تجسمگر نیکی، زیبایی، پاکیزگی و گسترش آبادانی و بنیادکاری است، محض در دوران استقلالیت دولتی زیر راهبری خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دوباره احیا و جهانی شد. همزمان تشبس‌های بی‌نظیر راهبر دولت راجع به اعمار مجمع کاخ نوروز، نوروزگاه و مرکز بین‌المللی نوروز همچون نمونه‌های بهترین سیاست سازنده فرهنگی تاجیکستان نامبر شدند. نماینده دائمی جمهوری تاجیکستان در نزد شعبه سازمان ملل متحد و دیگر سازمان‌های بین‌المللی در ژنو حاضرین را به مناسبت نوروز تبریک نموده ابراز داشت که این جشن باستانی مردمان را به داشتن روحیه نیک، همدیگر فهمی و همبستگی هدایت می‌نماید و همزمان به ضرورت حفظ و معرفی شایسته فرهنگ و سنت‌های ملی، اینچنین مسئولیت هر هموطن در ارجگذاری به زبان و ارزش‌های فرهنگی اشاره نموده در این زمینه نقش تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را در تحکیم جایگاه بین‌المللی نوروز مخصوص تاکید نمود. تمنیات بهترین را برای نوروز سال 2026 ابراز می‌دارم. امسال به ما روش بهتری لازم است، زیرا وضعیت ژئوپلیتیکی طلب می‌کند که ما آزادی، خوشبختی و موفقیت بیشتر را برای جهان مبادله کنیم. من کشور شما را دوست می‌دارم. من هم دوشنبه را، هم کوه‌های پامیر را دوست می‌دارم. من می‌دانم که آنها تا چی اندازه زیبایند. نوروز یک جشن بی‌نظیر است. آن در عین زمان عید سال نو، بهار، احیا، جوانی و زیبایی، مناسبت‌های نو، نسل‌های نو، محبت و عائله و همه احساسات خاص است. خیلی به مورد بود که یونسکو آن را به فهرست میراث جهانی شامل کرد و من خوشبختم که در نوروز چندین مراتب از ضمن فعالیتم در سازمان ملل در ژنو اشتراک کردم. این یکی از بزرگترین چاره‌بینی‌ها در تقویم دیپلماتی ژنو است. در ادامه برنامه فرهنگی با اجرای ترانه‌های ملی و معاصر چاره‌بینی را غنی گردانید. در دوره چاره‌بینی نمایش لباس‌های ملی و معاصر طراحان تاجیک برگزار گردید که توجه زیادی حاضرین را جلب نمود. در چاره‌بینی برای تشویق و ترغیب فرهنگ و تمدن بای تاجیکان، خوراک و شیرینی‌های نوروزی و خوان هفسین و هفشین آراسته شده نمونه‌های لباس‌های ملی از قبیل سوزنی و گلدوزی، هنرهای قدیمی مردمی به نمایش گذاشته شدند. گروه صنعتکاران خوش‌سلیقه وطنی برنامه رنگین فرهنگی را پیشکش تماشابینان نمودند. کارمندان کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و زیرساختارهای آن با آراستن دستورخوان هفت‌سین هفتچین و دیگر سنت‌های باستانی جشن نوروز بین‌المللی را خوش و خاطرماند تجلیل کردند. گزارش در این باره. дар кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни байналмилалии наврӯз бо шукӯҳу шаомати хос ва дар фазои идонаи пурнишод таҷлил гардид. нахуст ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, роҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва иштирокчиёни чорабинӣ аз хони идонаи омоданамудаи зерсохторҳои телевизион ва радио дидан намуданд. дар ин гӯшаҳои идона намунаҳои беҳтарини таомҳои миллӣ, шириниҳои анъанавӣ ва ороишоти хоси наврӯзӣ ба намоиш гузошта шуда буданд. ҳар як зерсохтор бо эҳтиром ба суннатҳои миллӣ ва бо завқи баланд хони худро ороста фарҳангу тамаддуни қадимаи тоҷиконро муаррифӣ намуд. ин иқдом бозгӯи эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва эҳёи расму оинҳои ниёгон арзёбӣ гардид. зимни чорабинии идона масъулини кумита суханронӣ намуда аз мақому манзарати наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат, дӯстиву ҳамбастагӣ ва рамзи сулҳу субот ёдовар шуда саҳми он дар таҳкими худшиносии миллӣ ва рушди фарҳанг таъкид намуданд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ наврӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои ниёгон дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббус ва сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мақоми байналмилалӣ касб намуда имрӯз дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад. дар идомаи чорабинӣ маросими қадрдонии кормандон баргузор гардид. як қатор кормандони соҳаи телевизион ва радио барои фаъолияти пурсамар ва саҳми арзандаашон бо сипосномаву ифтихорномаҳо ва нишони аълочии кумитаи телевизион ва радио сарфароз гардонида шуданд.
ин иқдом ҳамчун нишонаи эътирофи меҳнати содиқона ва ҳавасмандгардонии мутахассисон арзёбӣ гардид. ҳамзамон бахши варзишии чорабинӣ низ ташкил гардида кормандон дар намудҳои гуногуни бозиҳои варзишӣ байни ҳам қувваозмоӣ карданд. мусобиқаҳо дар фазои рақобати солим ва дӯстона ҷараён гирифта ба болоравии рӯҳияи ҳамкорӣ ва муттаҳидӣ мусоидат намуданд. дар ҷанбасти бозиҳо ғолибон муайян гардида онҳо бо тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. дар фарҷом барномаи фарҳангии рангин пешкаши ҳозирин гардонида шуд. ҳунармандони шинохта ва истеъдодҳои ҷавон бо иҷрои суруду таронаҳои дилнишини миллӣ, рақсу оҳангҳои суннатӣ ва саҳнаҳои ҷолиб фазои идонаро боз ҳам шукӯҳмандтар намуданд. барномаи фарҳангӣ таҷассумгари ғановати фарҳанги миллӣ ва арҷгузорӣ ба анъанаҳои неки наврӯзӣ буд. дар маҷмӯъ таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд баргузор гардида ҳамчун намунаи гиромидошти арзишҳои миллӣ, таҳкими ваҳдат ва рушди фарҳанги миллӣ арзёбӣ шуд. дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон низ ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар фазои идона баргузор гардид. кормандону табибони муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерии, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон бо рӯҳияи баланд ин ҷашни бостониро истиқбол гирифтанд. саҳни муассиса ба як гӯшаи зебои баҳорӣ табдил ёфта бо гулҳои рангу ранг ва унсурҳои миллӣ оро дода шуда буд. ҳар як шуъба дастурхони алоҳидаи идона ороста анъанаҳои қадимаи ниёгонро ба намоиш гузоштанд. дар намоишгоҳ 7 сину 7 чин бо тарҳи ҷолиб пешниҳод гардида рамзҳои фаровонӣ, тозагӣ ва зиндагии навро таҷассум мекарданд. ҳамчунин таомҳои гуногуни миллӣ аз ҷумла сумана, кулчаҳои идона ва шириниҳои миллӣ диққати меҳмононро ба худ ҷалб намуданд. роҳбарияти муассиса зимни суханронӣ таъкид доштанд ки таҷлили бо шукӯҳи Наврӯз пеш аз ҳама натиҷаи сулҳусуботи кишвар ва заҳматҳои пайвастаи роҳбарияти давлат мебошад. зикр гардид ки маҳз дар фазои орому осуда метавон анъанаҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангиро ҳифзу густариш дод. ҳамзамон дар чорабинӣ ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзӣ, чакандӯзӣ ва дигар намунаҳои санъати миллӣ ба намоиш гузошта шуданд ки аз маҳорати баланд ва завқи зебоипарастии бонувони тоҷик дарак медиҳанд. барномаи фарҳангӣ низ рангин ва ҷолиб ҷараён гирифт. рақсҳои мавзуну ҷаззоб, сурудҳои дилнишин ва баромадҳои ҳунармандон ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшиданд. кормандон бо рӯҳияи болида ҷашни Наврӯзро бо шодиву нишод истиқбол гирифтанд. Наврӯз ҳамчун ҷашни ниёгон имрӯз низ рисолати аслии худро нигоҳ дошта мардумро ба ваҳдат, муҳаббат ва созандагӣ раҳнамоӣ мекунад. таҷлили бо шукӯҳи Наврӯз дар пажӯҳишгоҳи акушерии, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон бори дигар собит сохт ки анъанаҳои миллӣ дар замони соҳиб истиқлолӣ бо мазмуну муҳтавои тоза рушд ёфта ҷойгоҳи худро дар зиндагии мардум мустаҳкам менамоянд. чун дигар ташкилоту идораҳо, масъулони беморхонаи марказии шаҳри Бухтари вилояти Хатлон низ ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо расму оинҳои хос ва дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ истиқбол намуданд. аз рафти ин чорабинии идона ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалиро масъулини беморхонаи марказии шаҳри Бухтар бо рақсу суруд, оростани дастархони идона, омода намудани хӯрокҳои миллии наврӯзӣ ки рамзи асосии он суманак ба ҳисоб меравад, истиқбол гирифтанд. дар рафти баргузории чорабинии идона роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, масъулини соҳаи тандурустӣ ва дигар ҳайати меҳмонон ширкат намуданд. зикр доштанд ки бо шарофати сиёсати фарҳангпарварона ва талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифт. бо ташаббуси Тоҷикистон ва як қатор кишварҳои ҳамфарҳанг соли 2010 Наврӯз аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эътироф гардид. ин иқдоми таърихӣ боис гардид ки Наврӯз ҳамчун мероси фарҳангии инсоният дар саросари ҷаҳон таҷлил гардад. ҳамчун Наврӯз ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият аз ҷониби ЮНЕСКО ворид карда шуд ки ин далели равшани қадру манзилати бузурги ин ҷашни боз
بوستونی در تمدن جهانی میباشد. امروزها نوروز نه تنها در تاجیکستان بلکه در دهها کشورهای جهان همچون رمزی صلح، دوستی و همزیستی فرهنگ‌ها تجلیل کرده می شود. نوروز جشنی است که با احیا و سرسبز گردیدن طبیعت به خاندان مردم کشور سرور و شادی می آورد. در این روز از جانب کارمندان بیمارخانه مرکزی شهر و یک زمره هنرمندان برنامه تئاتر کننده شده عبارت از صحنه‌چه‌های هجوی و رقص و سرود پیشنهاد اشتراکداران گردانده شد. همین طریق جشن بین‌المللی نوروز در بیمارخانه مرکزی شهر باختر خوش و خاطرمان صورت گرفت. боиси сарбаландии мардуми мо аст ки ҷашни қадимаи наврӯз байналмилалӣ гардида ҷомеаи ҷаҳонӣ ин ҷашни